Салом алейкум, духтаро. Чӣ хушмо, ҳамаатон аст, саломатиятон аст. Инҷа ман яке аз пешқадамтарин директораи командам катибоф бурдам. Тахминаҷон, инҷа худи вохтар омадаги аст, ман диданӣ ва якчанд тӯҳфа овардааст. Во аз номи тамоми командама директорош, тамоми директораи командам як подаркаи беҳтарин овардааст. Камтар дертар ман мемонам барои шумо, тамошо мекунед. духтарои азизу меҳрубон, командаи беҳтарини ман, раҳмат, ҳазор раҳмат барои ин ташкилотатон. Ман чӣ қадар хурсанд шудам. Ман аз ҳамаи шумо будагитон қисман фахр мекунам. Раҳмати калон ба ҳаматон. Наҷон сӯзи нағзи. Алҳамдулиллаҳ нағз, ташаккури зиёд. Салом алейкум духтаро, чӣ шумо саломатиён нағз, ҳамасоз хуб. Ман аз шаҳри Бохтар Ниялӣ ҳастам. Ай 21 қадам монӣ, Худоба шукр. Духтаро, аз худи вилояти Хатлон ба вилояти Суғд 7 соата раҳ ба дидори бриллиантовый директор Мадина Абдулҷонова омадам. Раҳ зӯрӣ кард, вале ман зӯртар. Тахминаҷи шаб хоб нарафта духтаро. Ин шаб қатман гап зоистагӣ буд. Мебиём саҳри барвақт гуфт аввал аз Бохтар хест Душанбе 1 соат 1 ним соат, бо аз он ҷо бо қариби 6 соат то Хуҷанд. Садаи чӣ қадар роҳатай карда омад. Лекин атифавот соевада тахмин. Раҳмати калон барои омадагӣ. бениҳоят хонам ки бриллиантовый директор вохӯрдам ва мотиватсияро гирифтам ва инчунин бо суҳбатҳои секретни барои пешравӣ кардан ки онро ҳар як касе ки бо бриллиантовый директор мешавад суҳбат мекунад мефаҳмад. Бриллиантовый директор меса тахминаям. Анфир духтаро, тахмина акма якчанд савол метиҳам барои шумо. Амин оид кори компанияи Фаберлик. Кани ман да як бор гӯй ки ту яке даъват кардагист ба кор, барои ки ман тахмина ҳамин қадар директори пешқадами манам бошадам ки ман даъват накардаам. Ин так ба так мо ҳамамон дигеримон качи хуш буд. Хеле ба ҳамин фикри ҳамин кор дадӣ. Дар компанияи Фаберлик ман умуман маълумот доштам оиди ин компания ва намедонистам ки чӣ кор мекунад дар инҷо. Як рӯз рекламаҳои яке аз блогерони шинохта ба нозу Осеро дидам ки устоди маро Шабнами Ҷурабекро мақсад реклама мекардам, пешниҳод мекардам ба мардум. Баъдан ман номерҳоро сохранӣ кардам, навистам. Дар бораи кор маълумот додам, ба ман кор писанд омад. Равон кардам паспортама регистрация кардам. Баъдан ҳамин хел корро шурӯъ кардем. Аввал ман ба мисли як доке будам ки мехостам ки то барои худам харид кунам ва нашуди одам ин хел сарфам нашуди команда сарфам намеёбам. Хаёли ман набуд духтарҳо мефаҳмед. Чунки аввалин дараҷа ман дар як каталогам тестаж консултант шудам. Уже шавқманд шуди ва тестаж консултант шуди. Вақте ки ба зина биромад камтарак уже шавқманд шуду, баъд дига кора хушуқ қабида минаманда. Вай бояд ман ина пешвоз гирам. Мана пешвоз гирифтеста. Раҳмати калон. духтаро, ҳозир якчанд саволи дигар метиҳам. ҳамикати видеои тамом мекунем. Тахминан агар ки секрет набошад чанд қабос кор мекунӣ ва маоши ҳозираи ту дар 21 рӯз, фақат ки 21 рӯз аша 3 ҳафта ина маоши ту чанд қадар аст? духтаро, ман айни ҳол 1 сол 8 моҳ мешавад дар компанияи Фаберлик кор мекунам ва маоше ки дар байни 21 рӯз ба ман мерасад аз 10,000 сомон буд аст. 10,000 сомон буд. Бале, аз шумо чӣ қимати бо? маоши ки ман амин 21 рӯз пеш гирифта будам, 20 рӯз пеш гирифтем. Чанд рӯз пеш? Хулоса маоши 21 рӯзаи ман духтаро, ман медонам ки бисёриҳо бовар наметавонанд, лекин ин ҳақиқат аст духтаро. зиёда аз 17,000 сомонӣ маош мегирам. Худоба шукр ки ин лекин меҳнат аст духтаро. ана вақте ки шумо кам-кам уже роҳҳои секретҳои корро ёд мегиред, баъд шумо ба маош метавонед ки бароед, яъне ки меҳнат кардан сар мекунем. Инам кор аст духтаро. мо просто кори мо ҳамин аст ки аз хона набаромада. Умуман барои занҳои хонашин, барои модарои серфарзанд, барои одамое ки маълумоти олӣ надоранд, барои одамое ки шавҳарашон аз хона баромадан намемонанд. Намин кор барои мо аст духтаро. анам хеле агар хотам кор кардан манам мафҳамад номерои тахминан номерои ман метавонед ки нависед. мо шумо бо кор шинос мекунем, ёрдам метиҳем, дастгирӣ мекунем. ва шумо ҳам хеле ҳар 21 рӯз маоши калон мегирифтагӣ мешудан. агар шумо хоҳед ки ба мисли мо муваффақ шавед ва дар хона нишаста ҳама он чизе ки дили шумо мехоҳад барои худ муҳайё кунед ва умуман ягон ҷо набаромада, мефаҳмед, шуморо ягон кас намебинад, овози шуморо ягон кас намешнавад, вале дар хона дам гирифта роҳат карда пул ба даст биёред ва чизе ки дили шумо мехоҳад ба худатон таъмин кунед, худи ҳозир дар номерҳои ватсаби мо нависед. Корро ройгон меомӯзонем. Регистрация кардан обучение аз тарафи мо бепул аст ва дастгирӣ хоҳем кард агар ки шумо дар командаи беҳтарини мо ҳамроҳи мо бошед. ҳозир бисёр духтарако фикр мекунанд ки шумо блогерӣ мекунед, видео карда метавонед, блогерӣ карда метавонед, барои аз ҳамин ҳисоб шумо пешравӣ мекунед гуфта бисёриҳо савол метиҳанд. духтаро хеле нест. бо 1001 занҳое ҳастанд ки ва ё умуман блогер будан дар шароит надоранд. устоди ман ана устоди
мана биненда чиқадар занаҳо ҳастанд ки айму ва званиҳои баланд доранд, маошҳои баланд мегиранд, не ки барои ҳеҷ кас намешинасанд, барои ки барои публични нестанд, барои ки барои блогер нестанд, шароити блогерӣ надоранд. Амда шумо фикр накунед ки блогер будан дар кор аст. Блогер будан умуман дар кор нест. Як аввал секретҳои беҳтар меша, секретҳои кора мо шумо ёд метиҳем худо фард. агар ту хоҳӣ бе ягон публични буданат ҳам метавонӣ пешравӣ кунӣ дар ҳамин кор. Агар ту хоҳӣ, агар дар худат бовар кунӣ, гап дар публични будан нест, духтаро, гап дар иродаи қавии ту аст, мефаҳмӣ? Агар худатро дӯст дорӣ, хез аз ҷоят худи ҳозир навис ва марҳамат. Кора сар кунед духтаро. бовар кунед то баъди як сол, як ним сол шумо охир 10,000 15,000 сомон зарплата гирифта нигоҳ карда мешинтон ба шумо маошотона ҳар 21 рӯз. духтаро видео тамом шуда истодааст. ҳамин качи хуш мекунем, раҳмати калон. иқа бисёр гап задем, неки ман бовар дорам ки аз ҳамин видеочаи мо мотиватсия мегиритон, соҳиби кор мешавитон, хулоса директора пешқадам мешавитон. шумоям оянда худо хоҳад ки аз ягон чиз натарсида метавонед ки наистон. Марҳамат ба командаи мо. раҳмати калон духтаро.